ассалому алайкум дӯстони азиз, хоҳиш мекунам ин наворо танҳо мардҳо тамошо кунанд. хатна кардани мардон давомнокии алоқаро зиёд мекунад. 1 литр оби ананас нутфаи мардро ширин мекунад. фаъолияти ҷинсӣ дар занон бо фарорасии фасли тобистон бо суръат меафзояд. истифодаи воситаҳои пешгирии ҳомиладорӣ аз ҷониби занон ҳассосиятро ҳангоми ҷинс кам мекунад. зиёда аз нисфи занҳои пурсидашуда иқрор шуданд, ки ҳадди аққал як бор дар ҳаёти худ оргазми қалбакӣ кардаанд. вақте ки зан сахт бедор мешавад, маҳбалаш то 200% дароз мешавад. танҳо 1% занҳо метавонанд аз навозиш ба синаашон оргазм пайдо кунанд. занҳо дар бораи алоқаи ҷинсӣ хеле дӯст медоранд. 88% занҳо бо дидани синаи марди мӯйсафед хоҳиши ҷинсиро доранд. 30.85% занҳо бар ин боваранд, ки давомнокии алоқа хеле муҳим аст. 31.70% занҳо ҳангоми интихоби ҷинсӣ ё шоколадро интихоб мекунанд. клитори занҳо 80 нуги асаб дорад, ки дар мардон бошад ҳамагӣ 4000 нуги асаб дорад. омор нишон медиҳад, ки алоқаи ҷинсӣ тасодуфиро танҳо заноне бартарӣ медиҳанд, ки ба намуди зоҳирии худ боварӣ надоранд. алоқаи ҷинсӣ бо рифола хатари бемориҳои тафассути алоқаи ҷинсӣ гузарандаро 97% коҳиш медиҳад. усули ба даҳон гузаштани рифола усули итолиёвӣ номида мешавад. то наворҳои оянда.